Ба ҳамагӣ салому алайкум, herkese merhabalar. Дӯстони азиз, дар канали Роҳгузар қарор доред. Ҳозир ман мехоҳам, ки ба шумо тарафҳоро бо забони туркӣ омӯзонам. Хуб, сар мекунем. Üst боло, alt поён, sağ рост, sol чап. Dışarı берун, içeri дарун. Як бор дигар такрор мекунем: üst, alt, sağ, sol, dışarı, içeri. Хуб, дӯстони азиз, ба инҳо мисол меорем. Evin üstünde дар болои хона, sokağın altında дар поёни маҳалла, sağ kolum дасти ростам, sola dön ба чап гард, яъне ба тарафи чап гард. Ben dışarıdayım ман дар берунам. İçeriye girdim ба дарун даромадам. Хуб, дӯстони азиз, барои омӯзиши забони туркӣ ва омӯхтани калимаҳои бештар Ютуб канали моро таъқиб кунед. Ҳаракат мекунем, ки ҳар рӯз видеои нав, яъне боз калимаҳои нав ба навро омӯзонем.